Имрӯз 27 декабр аст ва шумо барномаи хабарии радиои Озодиро мустақиман тамошо доред. Шалои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Дар 15 дақиқаи дигар ин мавзӯъҳоро хоҳем дошт. Муштариён дар Тоҷикистон метавонанд дар 3 рӯзи оянда пулҳои худро аз Золотая Корона бигиранд. Баъзеҳо ин муҳлатро интизор нашуданд. Овардам, додам шуна. Барои чи банк нафиристонанд? Натонистан охи, дар иҷа гирифтан рӯзан. Муҳоҷирони тоҷик дар арафаи соли нав аз боздоштҳои сартосарӣ ва беасоси мақомоти интизомӣ дар Русия шикоят мекунанд. Ба ваъдаи коршарикаш бовар карду хонаашро ба гарави бонк гузошт. Билохира ҳам аз 40 000 доллар маҳрум шуд ва ҳам бо мусодираи хона рӯбарӯ гашт. Ман ки ина вообще умуман намешинохтам, пеш вообще намедонистам. Гуфт ки 3 рӯз ба гуфт ман мерам Туркия, аз бор ба мерам то ба ҳам бор мебиёрам. Субҳи имрӯз даҳо мусофири ҳавопаймои ширкати қазоқӣ натавонистанд аз фурудгоҳи Алмато ба пойтахти Қазоқистон бирасанд. Ҳавопаймо дар ҳоли баланд шудан суқут кард ва чандин нафар ҳалоку маҷрӯҳ гардиданд. Намояндагони гурӯҳҳои наҷот аз ироаи омори дақиқи фавтидагон ва осебдидагони ин садама худдорӣ меварзанд. Барои таҳқиқи сабабҳои ҳодиса комиссияи ҳукуматӣ таъсис ёфтааст. Кавмарсиато мавзӯъро идома медиҳад. Ҳавопаймои ширкати Бек Эйр бо 95 мусофир ва 5 ҳайати парвоз рӯзи ҷумъа ва баъди ба ҳаво хестан дар наздикии Алматои Қазоқистон суқут кард. Мақомоти Қазоқистон аз ҳалокати дасти кам 14 нафар хабар доданд. 22 каси дигар дар ҳолати вазнин ба бемористон бурда шуданд. Ба иттилои Кумитаи авиатсияи гражданӣ, ҳавопаймои Фокер 100 ба пойтахти Қазоқистон шаҳри Нурсултон парвоз дошт. Аммо ҳангоми баланд шудан ба ҳаво ба девори бетонӣ ва пас аз он ба бинои дуошёна бархӯрд. Ҳавопаймо субҳи барвақт парвоз кард. Хабарнигори Ройтерс, ки ҳамон вақт дар роҳ ба сӯи фурудгоҳ буд, мегӯяд ин минтақаро туман ё меғ фаро гирифта буд. Маҳалли суқути ҳавопаймо деҳаи Америк, ки дар паси хатти парвоз ҷойгир аст, аз 4 тараф баста шудааст. Дар наворҳои Вазорати корҳои дохилии Қазоқистон, ки аз ҷои ҳодиса бардошта шудааст, дида мешавад ҳавопаймо ба ду тақсим шудааст. Ҳамчунин биное ки ба он ҳавопаймо бархӯрда буд вайрон гардидааст. Ширкати ҳавопаймоии Қазоқистон Бек Эйр, ки ҳавопаймоҳои истеҳсоли Ҳолланд Фокер 100-ро истифода мекунад, ҳанӯз ҳодисаро шарҳ надодааст. Мақомот низ дар бораи сабабҳои эҳтимолии садама ҳеҷ фарзияро пешниҳод накарданд. Мақомоти Кумитаи авиатсионӣ гуфтанд то анҷоми тафтишот парвозҳои ин навъи ҳавопайморо боз медоранд. Президенти Қазоқистон Қосим Ҷомарт Тоқаев дар Твиттер ба наздикони фавтидагон изҳори ҳамдардӣ кард ва ваъда дод, ки гунаҳкорони садамаро ҷазо хоҳанд дод. Бонки миллии Тоҷикистон эълон намуд сокинон барои дастрас кардани маблағҳое, ки тариқи низоми Золотая Корона фиристода шуданд, 3 рӯз фурсат доранд. Аммо ин қарор ба он пулҳое дахл дорад, ки то 3 декабр аз хориҷа ба Тоҷикистон интиқол ёфтанд. Баъди ба кор андохтани Маркази миллии интиқоли пул дар Бонки миллӣ на танҳо дар дуду гирифти маблағ мушкил ба миён омад, балки ба қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон таъсир гузошт. Ҷузъиётро аз Мулло Раҷаб Юсуфӣ мешунавем. Тибқи эълони Бонки миллӣ танҳо 3 рӯз аз 28 то 30 декабр онҳое ки тариқи низоми Золотая Корона ба Тоҷикистон маблағ фиристоданд, метавонанд пулҳои худро аз Амонатбонк дарёфт кунанд. Ин эълон дар пайи шикояти садҳо муҳоҷире садо медиҳад, ки гуфтанд тариқи низоми Золотая Корона ба Тоҷикистон маблағ фиристоданд, вале наздикони онҳо наметавонанд дар Тоҷикистон ин маблағҳоро дарёфт кунанд. Як нозукии дигари тасмими Бонки миллӣ ин аст, ки танҳо маблағҳое ки тариқи низоми Золотая Корона ба Тоҷикистон фиристода шуданд ба наздикони муҳоҷирон пардохт карда мешавад, ки агар онҳо аз 1 ноябр то 3 декабр фиристода шуда бошанд, яъне то замони фаъол шудани Маркази миллии процессингии Бонки миллӣ. Масъулини Бонки миллӣ рӯзи 27 декабр дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтанд ҳадаф аз ин тасмим ҳимояи манфиати мизоҷони бонкҳо мебошад. Қаблан Бонки миллӣ аз муҳоҷирон хоста буд агар тариқи низоми Золотая Корона ба Тоҷикистон маблағ фиристоданд, бояд онро аз Русия бозхон кунанд. Аммо мақомоти Бонки миллӣ гуфтанд бархе муҳоҷирон аз Русия маблағ фиристода худашон ба Тоҷикистон омаданд ва аз ин хотир онҳо имконият доданд, ки маблағи худро аз Амонатбонк бигиранд. Мирали Саидов 53 сол дорад ва аз ин 20 соли ахирашро дар муҳоҷират паси сар кардааст. Ӯ ҳафтаи пеш ба ватан баргашт ва ҳамроҳаш пули чанд муҳоҷири дигарро низ овард, зеро ба гуфтаи Миралӣ муҳоҷирон 3 ҳафтаи ахир дар фиристодани маблағ мушкил доранд ва ба дасти ҳар нафаре ки ба ватан меравад маблағ медиҳанд то ба наздикони онҳо расонад. 10,000 доданд, ман овардам додамшона. Барои чи банк чӣ нафиристоданд? Натонистанд охи, дар инҷа гирифтан надозанд. Мушкил дар интиқоли маблағ ба Тоҷикистон зоҳиран ҳаҷми интиқоли пул аз ҷумла рубли русиро ба кишвар коҳиш додааст. Баръакси солҳои пеш ки дар замони бозгашти мавсимии муҳоҷирон қурби рубл поин меомад, имсол қурби рубл боло рафтааст. Бархе бонкдорон инро натиҷаи вуруди ками маблағ аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон арзёбӣ мекунанд. Масъалаи интиқоли маблағ аз он ҷиҳат барои ҷомеаи Тоҷикистон муҳим аст, ки тибқи ҳисоби мутахассисон ҳар чорумин хонавода дар кишвар аз ҳисоби маблағи муҳоҷирон рӯз мегузаронанд. Тибқи омори Бонки Миллӣ дар 9 моҳи соли равон муҳоҷирон ба кишвар наздики 2,5 миллиард доллар маблағ фиристодаанд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Акнун аз азоби муҳоҷирон мегӯем. Чанд рӯз инҷониб аз манотиқи мухталифи Русия, аз ҷумла Москваву Уфа, корбарон ба унвони озодӣ видео наворҳоро фиристода аз боздошти саросарӣ ва худсаронаи муҳоҷирон аз сӯи мақомоти интизомӣ хабар медиҳанд. Ин наворҳо тақрибан аз як саҳна иборатанд. Даҳо муҳоҷиронро аз ҷои кор ва бозорҳо дастгир карда, ба дасти баъзеашон ҳатто завлона мезананд ва ба автобусҳо бор мекунанд. Ҳамаи онҳоро ба шӯъбаи пулис бурда соатҳо барои тафтиши ҳуҷҷатҳояшон нигоҳ медоранд. Ба гуфтаи мусоҳибони Радиои Озодӣ, бо вуҷуди он ки аксарияти боздоштшудаҳо қонунӣ кору фаъолият доранд, аммо бо ин вуҷуд ба ҳар баҳона аз онҳо ҷарима меситонанд. Ина бародаро, бачаҳакҳои муҳоҷир дар шаҳри Уфа ина моро қапидагиян ай дуруни бозор. Ҳамаму документ дорем, ҳамаму ина ина иҷа бу чанд касаш паспорти русӣ дорад. Ина иҷа оварданму пеши отдел. Ҳар моҳ 3800 сом месупорем, бо ина нигаҳ меқапанму. Мо намедонем чо кунем. Ина иҷа омадем, ҳар як кадоми моро 2000 штраф мегӯям. Ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия мегӯянд, тақрибан ҳар сол дар пешорӯи соли нав мақомоти интизомӣ амалиёти сарусариро дар муқобили муҳоҷирон мегузаронанд, ки дар бештари маврид ғайриқонуниянд. Дар дигар ҳудуди Русия ҳам ин кор маъмулӣ шудааст ва аз тарафи роҳбарони шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ ин маҳалҳо чунин як амалиётҳо гузаронида мешавад, ки инҳо ҳамаш ғайриқонунӣ мебошанд. Ва боз як чиз дигарро бояд фаромӯш накунем, ки дар системаи Вазорати корҳои дохилии Русия чунин як анъанае аст, ки пеш онро палочный система мегуфтанд, нақша. Ва вақте ки онҳо нақшаи соли худро, ки бояд ки чӣ қадар муҳоҷирро оварда тафтиш кунанд, буд нашавад, онҳо дар охири сол ҳаракат мекунанд, ки ин нақшаро буд кунанд, чунки аз роҳбарони болоӣ гап мешунаванд. Солона аз Тоҷикистон садҳо ҳазор нафар бо мақсади дарёфти ризқу рӯзӣ ба Русия мераванд. Тибқи иттилои сафири Русия дар Тоҷикистон, маблағҳои интиқолии муҳоҷирони тоҷик ба ватан то охири ҳамин сол 3 миллиард долларро ташкил хоҳад дод. Парвиз 11сола, наврасе ки Радиои Озодӣ дар борааш гузориш дода буд, ба қавли пайвандонаш ба бемории саратон пирӯз омадааст. Тобистони имсол Парвиз аз он шикоят дошт, ки бинобар омоси бузурги гардан ба мактаб рафтан наметавонад ва дард ӯро ҳарчи бештар азият медиҳад. Орзуи Парвизи бемор ин буд, ки ҳарчи зудтар шифо ёфта дар соли нави хониш ба ҳамсабақонаш бипайвандад. Пахши гузориш дар бораи ин ноболиғ корбарони Радиои Озодиро низ бетараф нагузошт. Зарангези Наврӯшо имрӯз бо падари Парвиз суҳбат кард ва қабл аз барнома ман аз ӯ пурсидам, ки оё воқеан Парвиз комилан шифо ёфтааст. Бале, Шаҳло, Парвиз Бахталиев, навраси 11сола, ки омоси калоне дар гардан азияташ медод, пас аз 6 моҳи муолиҷа ва 2 ҷарроҳӣ дар Москав шифо ёфта ба Тоҷикистон баргашт. Табибони беморхонаи Морозовский дар Русия, ки Парвиз дар он ҷо муолиҷа мегирифт, ба наздикони ӯ гуфтаанд, ӯ дигар комилан шифо ёфтааст ва рухсат кардаанд. Парвиз бо волидон рӯзи 22 декабр ба Душанбе баргашт. Ҳоло дар чеҳраву гардани Парвиз аз Омос ному нишоне нест. Зафар Бахталиев, падари Парвиз, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, дар Москав табибон ӯро 5 маротиба кимиёдармонӣ ва 2 бор ҷарроҳӣ карда, омосро хурд ва бадан нест кардаанд. Барои наҷоти Парвиз, ба гуфтаи падараш, беш аз 2 миллион рубли русӣ баробар ба 26 ҳазор доллар сарф шудааст. Ин маблағ ҳам дар пайи як маъракаи хайриявӣ аз ҷониби афроди хайрхоҳ ва фондҳои мухталиф ҷамъоварӣ шудааст. Аммо агар Зарангез хато накунам, пизишкони тоҷик ба муолиҷа ёфтани Парвиз хушбин набуданд. Дуруст, тобистони имсол вақте мо бо Парвиз ва волидони ӯ суҳбат кардем, онҳо мегуфтанд, муолиҷаи яксолаашон дар Бадахшону Душанбе натиҷа надод ва омоз дар гардани ӯ ҳам то рафт афзоиш меёфту як қисми чеҳраи ӯро пурра гирифта ба гӯшу чашмаш ҳам расида буд. Воқеан ҳам дар мисоли Парвиз ду нуқта рӯшан шуд. Яке ин ки саховатмандӣ ва кӯмаки дастаҷамъӣ метавонад мушкилоти дармондаеро ҳал намояд, ва дуввум, дар қарни 21 мешавад бемории саратонро муолиҷа кард. Муҳим аз даст надодани умед ба зиндагӣ ва идомаи мубориза бо беморист. Дар ин қисмати барнома боз аз як баҳси додгоҳӣ мегӯем. Ин навбат ҳарф сари манзиле меравад, ки соҳибмулки он чанд соли пеш барои гирифтани қарз санадҳояшро дар бонк ба гарав мондааст. Ҳоло соҳиби ин хона даъво дорад, ки ӯро нафари дигар гумроҳ кардааст. Баҳси ин манзил якеро ба зиндон андохт ва корманди бонкро то ба додгоҳ кашонд. Тафсилот дар гузориши Шаҳлои Абдуллоҳ. Барои ин хона, ки ҳанӯз таъмирро надидааст, чанд сол боз баҳси додгоҳӣ идома дорад. Хона дар гарави Спитамен бонк аст, вале ба иддаои соҳибони он раванди ба ихтиёри бонк гузоштан шитобкорона сурат гирифтааст. Як рӯз ба ҳама чала документҳо кати документҳои чала карда чанд чанд чизо намерасид. Ҳамин кора як рӯз ба анҷом ёфтану 40 ҳазор доллара доданд. Ба қавли ин соҳибмулк, соли 2014 як корманди собиқи Спитамен бонк бо дастрас намудани санадҳои хона расмиёти ба гарав гузоштани манзилро нодуруст тартиб дод, ки ин иштибоҳ баҳсҳо ва саргардониҳоеро ба миён гузошт. Инҷа ба корманди банк 23 та ошибкаш аст, мана хатоаш аст, 23 та хатоаш аст ҳаминҷа ба. Иқболо Шамсиева мегӯяд, баҳси хона аз он шурӯъ шуд, ки ба дугонааш бовар карда ҳамроҳи вай санадҳои хонаро ба бонк гузоштаанд. Ман вақте кормон ба кор мекардам, омад ки ман ба гуфт ҳамхел ҳамхел хона дар кору ман ба бор меовард. Баъд мана аллонда аллонда ҳамхел вай кард. Ман ки ина вообще умуман намешинохтам пеш, вообще ҳам намедонистам. Гуфт ки 3 рӯз ба гуфт ман мерам Туркия аз бор ба мерам то ба ҳам бор мебиёрам. Ин зан мана ду маротиба, 3 маротиба суд шудагӣ, занак ба додагӣ. Баъди 2 соли ба таъхир рафтодани қарз, бонк ба суд бо аризаи даъвогӣ барои рӯёнидани маблағи қарзӣ муроҷиат мекунад. Дигар бас ин занак гурехта рафт ва як кофткоф карда, вай чанд банку худаш қарздор будааст. Кофткоф карда ва як азоба аз Москва омадан пас Аксессбанк ва як қапида вай кардан. Баъд аз ман фаҳмидам, ки ин занак омадагӣ, баъд аз ҳавай манам даводавӣ даво кардам. Шикояти ин зан дар ҳолест, ки масъулони Спитамен бонк бо пешниҳоди санадҳо мегӯянд, онҳо дар қазияи манзил гуноҳе надоранд. Ба ҳамаи мақомотот муроҷиат карда гуфтааст, ки ғайриқонун қарз дода шудааст. Инҷо ҳолати ғайриқонун додани қарз дар ягон ҷо аз ҷониби суд нагузашта бошем. Як 4-5 санади судӣ зиёдтар дорем мо, ки оид ин масъала мақсад ки қайд карда гузаштагианд, ягон ҷо масъала ин тасдиқ худро наёфтааст. Ба таъкиди намояндаи бонк, Шамсиева бо дасти худ санадҳои хонаро ба бонк гузошта, худаш дар ин амалиёти қарзӣ расман гаравдеҳ аст. Онҳо мегӯянд, маблағро кӣ ва чӣ гуна истифода бурдааст, мушкили бонк нест. Сари вақт барнагардонидани қарзи бонк ва додгоҳӣ шудани баҳси манзилҳои ба гарав гузошта яке аз мавзӯъҳоест, ки масъулони бонкҳои кишварро низ нигарон кардааст. Бархе аз масъулони бонкҳое, ки ба буҳрон дучор шуданд, мегӯянд, бозпас надодани қарзҳо ва ё саркашӣ аз пардохти қарз яке аз омилҳои аслӣ ба мушкил мувоҷеҳ шудани бонк ва ҳатто муфлис гардидани ин муассисаҳои молӣ шудааст. Ва бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. То нашри суҳбату барномаҳои нав дар ҳафтаи оянда шумо метавонед аз вебсайти Радиои Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ошно шавед. Канали мо дар YouTube бо номи Озодӣ видео аст. Навору гузоришҳои ҷолиб дар он ҷо гузошта мешаванд ва агар майл доштед аз саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ истифода кунед. Дар 2 рӯзи оянда истироҳати бо фароғат дошта бошед. То мулоқоти навбатӣ дар ҳафтаи нав, Худо нигаҳдор.